салом салом тамошобинони азизи гиромӣ, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, тансияр ҳастед. Хушомадед ба канали мо. пеш аз влог оғоз кардан мехоҳам ки ҳамин филми «Эбуна» дар шумо тавсия тем. бисёриҳои шумо медонед ки филми беҳтарин аст. кадом истифода мебарад аз ҳамин филма худаш медонад чӣ хеле ҳаст нест. ҳама чиз аксия рафтестай. хоҳишмандон кадоми кор кардан мехоҳанд, марҳамат, номери телефони менеҷера дар рӯи экран менависам. муроҷиат кинед, қабул мекунанд. ай менеҷерам, ай номераи худам толка ватсап кор мекунам, менависам, мемонам. закасам кинем, закасам қабул мекунем. ба куҷое боша равон мекунем закасам. ҳозир аксия рафтестай 78%. худатон бинедина. то охири моҳи июлай августам ҳастай. ҳамин хел видеои моро то охира тамошо кунед, нагзарунда. ва иҷа боша тамошобинон, ай ангур вареника ҳастам. намедонам чӣ хеле якум борака ҳастам, не ки ангури бедонаи ман ҳаминҷа қиём карда мондуму ангура андохтам. қиём шакарам, шакар бисёр наандохтам, кама карда. ҷӯшида ғалс шуд, акне бардорум. акна ғалси батун атну ки бахайн миёнада. чанд қашар мебардорум, махкам мекунам. бардоштем шуд тамошобинон. ҳамин як банка шуд ва намедонам банкаи 900 миллиграмма бошад, чанд миллиграмма бошад. короче ҳамин як банка шуда. аян банкаи лезвадор ки махкам кардам, он хали банка махкам кунак мерафтам, хали банка бан хали махкам кардам. ва иҷа бошад ай харбуза ки ҳастам варени. якум бора аян варени мекунам. ҳамин харбуза ва ангур якум бора ки ҳастам. намедонам ки чӣ хел мебиёяд. чоркунҷа ки майда реза кардаму ишам қиём кардаму ва харбуза андохтам. ҳамин хел чоркунҷа реза кардам. шобиёни ҳамаша бардоштам шидам. чӣ хел гуфта ангури якта шуд. ай харбуза бошад ду банк, се банка не, семшха ниму, дуташ хай пурпурам ке. ина михай бинед чӣ хел майда нашуде, ол намешуде харбуза вообще. хушро омада, зинда да. ягон майда ол нашуде харбузаш. ду банка чанд мехоша, намедонам 680 миллиграмма грамма. ду банка короче ҳам хали шуд. аз семуш боша ним шуд да. иша пешхирак мекунем барои хӯрдан саҳриёда созайда вареника ки маска мехӯрӣ. чӣ хел футабум я банка меқа не ки пур буд 6 та бине кам шидаю ғалс ечқане ки кубка ягон ташмо ка бошен тамошобина нависе ка ин тонистум ё не ҳамин харбузаву ангур вареника да. гуфтам гапо дуруст кардам накардам намедонам. қиём мекунам, намедонам ки шакарда тайёр мекунам. ман қиём кардам андохтам ки Экспресс-видео представляет
چکیدم من مهرزم واسد بهانم برگردنم بار است کارهای خانه باشد از کلیسه هر قانونهای خوش دامن کارهای من زیاد است ازت کارخانه بوبا جون من کلینیر کردون بوبا جون من زدیش خانه کن بوبا جون اگرچه هستم جوان همه کارم میکنم میبردارم نازتون Oluvchi kambi چنین 5 banka میبرم و نمیبرم گفتم خیلی 5 bankayشون میگیرم چند قشیدگیش oluvchashni گرفتم در روی می یگان دسترخوان خیلی تنظیم میکنم آش شود قاق شود و بانکدا میاندازم یکلا وقت میده ایقفه بانک محکم کنی میشه گرفتم اکم خیلی بچه‌اش نگاه کردم با پیاله چه نکردم oluvchaша و 3 تا olov انداختم دو بانکاش 3 تایی olov با اونجا و شکر دینی پیاله انداختم اکتر شکلی بود دینی پیاله انداختم خیلی شیرین شد شیرین بدم نه دیگریش من olov انداختم تا کمی oluvchay خالی olov کم بود دونه بانکدا olov انداختم دام 3 دونه‌ای تا دو بانکا işte به oluvchay خالی محکم کنم тамошобинон аллакай ма тамом карда шидам банкора ҳамаша маҳкам карда гирифтам
дамихе ма порока мемонам пага сарш мегирам да ярӯз местами хел нака ҷоз боша мегирим ҷобаҷо мекунам ҳамаша бинед чӣ хел сирхи хушро омада беҳад сирх омада ҳамин чӣ хел гуфтам дар ду банкаш олу андохтум тамом дар уст сетай дигаш наандохтум олу набинед беҳад сирх ба ҳаминҷа боша тамошобинон видеоро ба охир меарасонем худо нигаҳбонатон видео нагзавон тамошо кунен дастгири шумо пешравии мо мешавад умедворам ки видеоро то охира тамошо мекунен лайк камонен худо нигаҳбонатон то наворҳои оянда дар паноҳи аллоҳ бошед